Я ассалому алейкум, духтарои ваннава даромда забонаши гизде сурат гирифта одноклассник мемемондагиҳо. Бачо, мана хоб дидам. Зи хоб дидӣ? Хоби ман аҷоиб буд лекин. Кани? Домуллоҷон Юсупов. Тӯи ман бепул хизмат кардиям. Дорогие друзья, представьте случай во дворе. Наргизе! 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 Е? Наргизе худат ми? Ма. Овозат чо качи? Касал шудам. Чӯ? Ту ҷасадхунук ҳама оинаи шикастику шамол зад. Я не могу себе представить, но вы представьте. 80-летний старик под окнами роддома. Кампир! Кампир! Эвой, эвой миёна. Ҳа, чол, севом дид. Чизе шуд? Хавотир нашавед, аппендицит будааст.